ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони гиромиқадри канали Топ Мошино. Умедворам ҳар як шумо хонобод, тансиҳат, зиндаву сарбаланден. дарди сартон набинем. Дӯстони гиромӣ, илтимосу хоҳиш як дона лайк монен, ҳатман лайк монен, подписатсия кунен. дар навори имрӯза тамоми намуди мошино қариб ки ҳастам бардурои азиз. хеле ки 6 соати ровна меҳнат кардагем бардурои азиз. дар ҳамин навор таги 50 минут навора бардурои азиз. илтимос лайк монен. пага иншалло рӯзи истироҳати соати 10:00 бо навор дорем. шерои нар 5 бор зиёдтар ранг дар вақта дар комментария нависонен мошинои мехосоятона пеши навор мо пешниҳод мекунем лайк казанен. навор бисёр дароз шагаи мошиное ки ҳамин рӯз дар мошинбозор будам ба навор гирифтем рафтем бардурои азиз. як ҳафта зиёдаи мошинои мошинбозор зиёдаранд. нархошон дастрас аст. илтимос то охира тамошо кунен, нагузаронда лайк камонен. ба ҳаматон тамошои бофароғат. дӯстони азиз, мо навора шурӯъ мекунем. лайк мондана ҳатман фаромӯш накунен. мошинои мехосоятона ранги ҳар вақта дар таги комментария нависонен. як мошини фурӯшӣ и лада приора мебошад ки соли барориши мошин соли 2007 май биомоториш 1.6 сушвариш бензин газай коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошина 28 000 сомон гуфтесай ба қарби имрӯза 188 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат надорад. тонировкашам ба наздики буд мешавад. беҳуда занг назанед. ҳолати мошин беҳад хубай. состояние мошин техникиш беҳтарин. рақамошон дар рӯи экран марҳамат. харидоро метавонен занг занед бо маълумотои бисёртара дастрас кунед. бардурои азиз, шерои нар аз шумо хоҳиш мекунам ҳар як инсоне ки тамошо дорен таги 70% меҳмонен. аз шумо илтимосу хоҳиш мекунем эҳтиромона бардурои азиз як дона лайк монен. шербачаҳо просто так меҳмонен. тага бинен кнопкаи сирхай ҳатман подписатсия ки шербача мошини мехосаги дар комментария данавис. мо дар хизмати шумо ҳастем. обязательно пешниҳод мекунем лайк обязательно занед, подписатсия кунед. аз шумо ҳичи намерава, просто дастгирӣ мешавад. ва мо навора идома метаҳем. дӯстони гиромӣ, боз баҳртон пешниҳод мекунем яктан мошини советскира, аниқтараш ваз 21010 раки соли бароришиш соли 2000 мебошад. авиомотори мошин 1.6 сушвориш бензин газ. коробка передачаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошина 10 000 сомонӣ мегӯяд ки 67000 рубли русӣ мешавад ва бозам савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки тонировка 4 моҳ, ҳуҷҷат 5 моҳ, ҳолати мошин хуб. камбудиёш чизе ки бошад дар сурат маълум аст. нашоти мотор, салон бе ягон проблема, системаи музикан беҳтарин. хуб, рақамошона дар рӯи экран мондагием. харидоро метавонен занг занед бо пурсон шавен маълумотои аниқтара аз худашон дастрас кунен. шахсоне ки лайк намонден, ҳамватонои азиз, лайк бепулай. такрорам шава узр аз шумо брато 1 дақиқа вақт шуда кунед. лайк монед, меҳмон боши, кнопкаи сирхай шербача хабар. хуб, наворора идома метаҳем. дӯстони гиромӣ, боз баҳртон пешниҳод мекунем 1.07 арзонтара ваз 2107 аниқтараш номуш бардурои азиз. соли бароришиш соли 1998 мебошад. биомоториш 1.6 сушвориш танҳо бензина, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хуб, мошин қарор дорад шаҳри панҷакенда 8000 сомон. нархи мошина мегӯяд 53000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошини оиди мошини маълумот бисёр додагӣ нест. танҳо гуфтагиаш срочна мошин фурӯхта мешавад, савдоам карда мешавад. ҳолаташ ҳолати хуб қайд кардан. рақамошона мондагием дар рӯи экран ранги ҳар вақта. харидор бошен метавонен занг занен бо пурсон шавен маълумотои бисёртара аз худи соҳиби мошин албатта ки дастрас кунед. ҳатман фикротонро нависонед кадом мошина мехоҳидан дар комментария 5 бор зиёдтар. обязательно ки мо пешниҳоди шумо мекунем. бардурои азиз, як чиз гана гуфтанам на навори мо таги 50 минут шудаги то охира тамошо кунед. мошино нарх наво ҳамин рӯз ба навор гирифтаги мошинбозоранд. нарх навошон бо хабар мешавед. мошинои беҳтаринанд мошинбозорда ба навор гирифтаем. идома метаҳем. ваз 21010 мошини навбатӣ соли бароришиш соли 2007 май. ҳамин мошинча тозае бадай бардурои азиз, беҳад тозае. ма лично худам медонам ҳамин мошина. авиомоториш 1.7 полисейский бензин газ, коробкаш механик. мошин ҳолаташ ҳолати он ҷаноб такрор мекунам. хоб, шаҳри душанбе дар мошин 26000 сомонаш мегӯяд 174000 рубли русия мешавад. срочна сум дар кораи соҳиби мошин қайд карда состоянияш зури бад.
танировка 1 сола, документ 1 сола, 4 баллони нав, аккумулятори нав, системаи музикаш зури бадай савдо дар назди мошин мешавад. Илтимос беҳуда занг назанед. Бардурои азиз, оиди мошин ман маълумотон камтар метам. Мошин ягон шинос нест, ма лично дидам, медонам. خیال میکنم که رنگی 19 سوژه در شهر ندیدم ایمینوی به حد سوژه کسی که 19 نغز میبینه لوبیتله اما اینسانو پلتون تیار باشن میتونین زنگ زنین معامله کنین پروسه تک بهوده غم نتین التماس. خب دوستان گرامی ما نوورا ادامه میتیم. یک دیگه بهراتون پیشنهاد میکنیم واز 2107 که سال برداشت ماشین سال 2004 مای ابیو موتورش 1.7 сушвориш бензина коробка передачаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 11000 сомон гуфтеса 73000 рубли русӣ мешавад. боз ҳавдоам карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар шаҳри Ҳисорай состояниш хубай биёин бинен ай наздики савдо карда мешавад. хоб маълумотҳои кофира фикр мекунам додагиай бисёра набошанд. рақамошонро дар рӯи экран мондагием. харидору аниқ дар тамос шавен пурсон шавен хатшон чахшах кинен маълумотҳои бисёртара бо метавонен тариқи телефон ё ки рафта бинен. бардурои азиз дӯстдорони BMW тройка вақти шумо расид ҳатман комментариядан менависен. ҳар яктатон вақтҳои шумо мерасад пешниҳод карда мегирем по очереди гуфти рӯзҳо. BMW тройка соли бароришаш соли 2000 май бардурои азиз меҳнат бисёр карда пешакӣ қайд мекунем. объём мотори мошин 1.8 объёмни сӯзишвориш бензин газ. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. 45000 сомон нарша мега 302000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. баллоно навай мотор звераи 4 электропакетай мошин ягон расходи зиёдатӣ надорад. нашоти кузов яъне ки задагӣ пусидагиш гарантия дода мешавад. рақамошон дар рӯи экран ҳастай. маълумоти муфассалтар фикр мекунам додагиан оиди мошин. касе ки харидору аниқен занг занен бо пурсон шавен маълумотҳои бисёртара чун бартон пешниҳод мекунам. шахсоне ки меҳмонен ҳамватанои азиз илтимосу хоҳиш мекунам лайк монен лайк беплай ва подписатсия. братои нара 70% ки меҳмонен як бор аҳамиятем поёнда подписатсия биромад значит буҷиқинамура зер кунен зангулара монен ҳамин навораи мора аввалин шуда пешниҳодтон мекунад YouTube тамошо мекунед. ҳазор омад барои дастгирии инсоное ки мефаҳманд қадрдонӣ мекунанд. навори мо идома дора. баҳртон пешниҳод мекунем бардурои азиз Mercedes Benz C-класс яъне ки сечкаи простой. соли барориши соли 1996 май объём мотораш 2. сӯзишвориши бензин газай коробка передачаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар 39000 сомонии тоҷикии хидмат гуфтесаш ба қирби имрӯза 262000 рубли русӣ мешавад ва боз савдоам дорад. соҳиби мошин оиди мошин қайд карда ки дар ҳолати хуб қарор дорад. савдо дар назди мошин мешавад. берунаш кор надорад. моторшам мотори бад нест. маълумотҳои бисёр додагӣ нест. бардурои афсӯс рақамошона мондагием. харидоро бошен метавонен занг занен пурсон шавен ва маълумотҳои бисёртара аз худи соҳиби мошин дарёфт намоед. бардурои азиз як чиз мегӯмтон ки ҳар яктатон фикротона 5 бор кадом мошина мехоҳем бинен нависонен шербачо дар таги комментария. иншаалло ки мо дар хидмат шумо пешниҳодтон мекунем навораи ҳар рӯзада. навори мо идома дора бо як дига сечкара пешниҳодтон мекунем яъне ки Mercedes Benz дар кузуфи C-класс. соли барориши соли 1996 май объём мотораш 1.8. сӯзишвории мошин бензин газай коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар ин ҳол дар шаҳри Душанбе транзит мошин навозух ҳуҷҷат мекунем мегардем. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда бардурои азиз ки нархш аввал гап занем бардурои азиз 33000 сомона 221000 рубл ба қирби имрӯза мешавад. қайд карда соҳиби мошин ки мошин 100% дар ҷои қарз гирифтагии мошин аст срочно фурӯхта мешавад. то ҳозира ягон проблема кардагӣ нест. биёин харидор бошем бинен ягон муомила ягон суҳбати хуб мекунем гуфтага. рақамошон омодагӣ метавонен занг занен бо пурсон шавен ё ки равен ай наздикӣ бинен. дӯстони гиромӣ навора мо идома метем. баҳртон пешниҳод мекунем Opel Astra F дар кузуфи хеҷибека. соли барориши мошин соли 1996 май краскаш бесарапина объём мотораш 1.6. сӯзишвории мошин бензин газай коробка передачаш механик мошин дар ҳолати
хуби техникӣ қарор дорад. Мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 27000 сомонӣ гуфтааст ки 182000 рубли русӣ мешавад. хоб соҳиби мошин оиди мошин қайд карда ки аккумулятори пашка дорад мошин, антифриз, чашмкош созам, баллонои нав, документаш надорад. Документ мошинча нахадо, ягон проблема надорад. Мошинхар занг бизана, як савдо карда мешавад. хулоси гап мошинша бигем образ додага, яъне ки таъриф кардага. рақамошон дар рӯи экран аст. занг зани харидоро пурсон шавем. бардурои азиз, дӯстони гиромӣ, ҳамватанони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам 70% ки меҳмонен моро тамошо кардесен ҳозир бардуро азиз узр ака дилтона нагирем. илтимос бардуро як дақиқа вақт шудо кунед. ам меҳнатҳои мо ба хотири аст ки дастгирӣ кунед. Дастгирӣ набошад ҳатто хиши навор кунед нест. 70% ки меҳмонен братои нар як дона лайк занен, аму таги коммент, таги ҳамин навора бинем, подписатсия. илтимос хоҳиш бизанед аму подписатсияро бовар кунед. насрониҳои мо ҳузур мешавад. мошинои арзона танҳо пешниҳодтон мекунем. хуб дӯстони азиз, навора идома метем. баҳртон пешниҳод мекунем Opel Astra F дар кузови хеҷбек яктаи дигара. соли барориши мошин соли 93 бардурои азиз. объем мотораш 1.6. ҳам бензин ҳам газ дора мошин. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шаҳри ҳисор дар айни ҳол 30000 сомонаш гуфтесай. нархича 200000 рубли рус мешавад. бо ягон чи гузаштаам мешавад хайд кардан. оиди мошин маълумот бисёр нест. танҳо гуфтага ки краска нарӯшка бекор. ҳолати мошин ҳолати хуб хайд кардаган. тамом. гапи зиёдатиам гуфтагӣ нестанд, яъне ки маълумоти бисёр додагӣ нестанд. рақамошон дар рӯи экран аст. бардурои азиз, харидори аниқ бошен метавонен занг занен, пурсон шавен, пурсен ва маълумотҳои бисёртар аз хуҷон дастрас кунед. ҳатман бардурое ки мошинои мехусактона мехоҳем бинен. бародарои азиз, нави синохи комментар дам мо мехонем 5 бор зиёд нависен. илтимос мехонем, пешниҳод мекунем. дӯстони гиромӣ, навораи мо идома дора. яктаи дига Opel Astra F дар кузови седан пешниҳод мекунем ки беҳад ғаждай мойкаталабай дар ҳамин навор. ман инсонҳо да ҳайрон мешаванд ки мошиношона фурӯш намонанд, лекин як мойкаш намекунанд. хай бардуро ки мошинро рамонкӣ мекунед, намиса дар назар гиред. соли 97 мошина, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензин, газ. коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри Душанбеда қарор дорад. нархи мошина 18000 сомон гуфтесай. хоб 121000 рубли русӣ мешавад. савдо албатта ки бо дора. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошина ҳолаташ хубай, соз гаштаги бо савдо мешавад. срочния ҳолатча нағз қайд карда бардуроз. рақамошон ҳастай. харидор бошен, занг занед, пурсон шавед ва маълумотҳоро дастрас кунед. хоб дӯстони азиз, мо навора идома метем. баҳртон пешниҳод мекунем Opel Astra F дар кузови универсала. бисёртон ҳамин мошиноро мехоҳен. навора илтимос мекунем то охира тамошо кунед. мошин бозордан нарх навошон беҳад арзонанд. якчанд мошини сиёмка кардем. то охира тамошо кунед. меҳнат бисёр кардем. хоб соли 95 объемш 1.6, ҳам бензин дора, ҳам газ дора. караван, коробкаш механик, ҳолатиш ҳолати беҳтарин. хуб шаҳри Душанбеда бардурои гуфтанамон аст. 30000 сомон нархи мошина гуфтеса 210000 рубли русӣ мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки оиди мошин ки ҳолати мошин бениҳоят хубай, ягон расходи зиёдатӣ талаб намекунад. мешини ҳай мекунӣ ба тамоми санъаташ. мошин ҷавобгӯ аст. саволу ҷавоб шуде. рақамош дар рӯи экран. харидоро метавонен занг занен, пурсон шавен. бардурои ки мошинои мехусактона надиден, ҳатман фикротонро бо такрор мекунам, нависонем 5 бор 6 бор. мо пешниҳоди шумо мекунем. хоб дӯстони азиз, навора идома метем. баҳртон пешниҳод мекунем яктаи дига Opel Astra F дар кузови хеҷбек. соли барориши мошин соли 1992 мебошад. сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад шаҳри Душанбеда. нархи мошина 22000 сомонӣ гуфтеса 148000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин нахадуай, полностью 97 кардага, антифристай мошин. мешини ҳай мекунӣ. маълумотҳои бисёртара метавонед тариқи телефон занг занен, пурсон шавен. хулас мошин кор надорад. рақамошон дар рӯи экран. 92 полностью 97 кардага бардуроз. дарам бернаш касе ки харидорен, рақамошон амондагӣ метавонед занг занен, пурсон шавен ва маълумотҳои бисёртара аз худашон дарёфт намоед.
خب دوستان گرامی، ماشین نوبتی بهراتون پیشنهاد میکنیم اوپل استرا جی. خب در کجوفی خیجبک است. سال بروش ماشین سال 1999 می باشه. ابیو موتورش 1.6 سوشورش باشه، بنزین گاز. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. нархи мошина 49000 сомонӣ гуфтест, айни ҳол 330000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки мошин нахадуай ҳолати хубай, савдои хушрӯ карда мешавад. харидорои аниқ илтимос занг зананд, савдои бениҳоят нағз карда мешавад дар назди мошин ба телефон не. рақамошро намондагиам, харидоро метавонед занг занед, равед бинед, маълумотро дастрас нем. шербачаҳо бардорои ки меҳмонен, вақтш расид, илтимос хоҳиш як бор бо диққат рӯшнед. 70% ки меҳмонен шероинар ҳатман ҳамун кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед. шероинар мотиватсия зиёде ки ҳам қадар наворое ки мо дар роз 50 минут меҳнат мекунем, 5-6 соат ҳичи набудан вақт намегирад. ба хотири ҳамея ки подписатсия кунед, лайк монед, меҳмонен 70% 1% 70%, илтимос хоҳиш подписатсия кунед. خب دوستان عزیز، نوار ادامه میتیم. دوستانی دایو ماتیز اینا وقتون رسید. شما دام پیشنهاد میکنیم هر یک تاتون نویسونید فکراتونه. دایو ماتیز باردور عزیز سال سال 98 ابیو موتورش 1.00، یعنی کی ابیو موتورش 1. سوشوارش بنزینه، коробкаш механик، ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره و بیش ماشینو در ریگر قرار دارن. یعنی شهر ترسمزاده تیکا و матиса ба қавли дигар коншон ҳами регара 18000 сомон нархи мошина гуфтесан, 121000 рубли русӣ мешавад. мошин навозух транзит кардагиай. хоб срочно фурӯхта мешавад. мошин қайд кардагиай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, муомила дорад. мошин алишам мешавад, беҳуда занг назанен, бо тико алиш мешавад. қайд кардагиай бардор азиз. рақамошон дар рӯи экрани харидоро метавонед занг занен, пурсон шавед ва маълумотои бисёртара дарёфт намоед. دوستانی عزیز، تگ 5 минут навори моя хоҳиш мекунем то охира тамошо کنید. нарх навори мошин бозоран ба навор гуфтагем, ҳами рӯзи шанбе, ҳами бед буд ба навор гуфтагем. ҳатман бинен, фикр мекунам маҳбубтон мешавад. танҳо то охира тамошо. хоб دوستانی عزیز، навора идома метем, баҳртон пешниҳод мекунем. хоб дайво нексира. соли барориши некси соли 2012 ба қавли дигар ирам некси дам меган. ابیو موتورش 1.5 ماشینا، سوشورش بنزین گاز، بهت کامرا از خود قید کردگان. خب коробкаш механикаи мошин ҳолатиш ҳолати хубай. қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе бардор азиз якчанд рӯзи дар федератсияи русия даромадагӣ омагай. 16000 сомон нархи мошина мега ба пули тоҷикӣ 108000 рубли русӣ ба пули ҳозира мешавад. хоб соҳиби мошина види мошин қайд кардаги ки мошин дар шаҳри душанбе дар сирк, яъне кӯчаи шерозида соҳиби мошин қайд кардаги бардор аст ки худам дар федератсияи русия қарор дорам. мошин ҳамаи ҳуҷҷатош ҳамаш қатишай, растамошкаш 7000 сомон мешавад. касе ки харидорин марҳамат занг занен, охири нархаш мақсад ҳамин нархай. одамое ки 12 та 13 та занг мезанен, лучши занг назанен гуфта. хулас маълумотои бисёртара ватсап доранд, метавонед муроҷиат кунед, пурсон шавед. боз دوستانی عزیز، کوشش میکنم بسیار تکرار نکنم، لیکن این چیزام نمیشود. شما خواهش میکنم اما برادرایی که هر روز ما را تماشا میکنین لیکن подписаться نکرده شیر بچه همه خیلی داخل داره، یک دونه لایک همون 70% اون قریب نیم تون که تماشا دارین. برادر عزیز میمونین 70% شیر بچه یک بارم تگی نوار ببینین، کنوپکای سرخی подписаться نویسیگه زیر کنین شیرونار گرین مینادور میشم. باور کنین мотивация میشود. خیلی یک روزه 3 ویدیویی میپارتویم. همه کسی یک دست میکنیم подписаться کنین. خب دوستانی گرامی، навора идома метем و баҳри шумо пешниҳод мекунем Nissan Maxima-ро ки якчанд бародар нависта будем шумо. соли 1996 объем мотори мошин объем моториш 10 бародар аз бахшиш. сӯшвериш бензин газа, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри душанбе дар бародар азиз 19000 сомон нархи мошина гуфтасай. хоб 128000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд кардаги ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. коробка мотор аккумулятор, коробка мотор 100%, аккумулятори нав, пачка мошин губкават кардаги, колонкаҳо, магнитофонҳо беҳад зур, ҳама ҷош зур, системаи музикаш беҳтарин.
мошин хулас қайд карда ки навозу хай бе проблемае танҳо харидори аниқ занг занад беҳуда занг назанад. вариантои алиширам мебинем нависагаи мошин перекидка нест. ҳами мақсад перекидка ба фикрам ки бисёртон медонед. рақамош дар рӯи экран аст. бардураи азиз, касе ки харидорен марамат метавонен занг занен маълумотои бисёртара айхчон гирен. гуфти гапҳо дар дил монамона. инсоное ки намедонен перекидка яъне ки тарафи чап рост гузарондагиан, тарафи рул ҳами чизора дар назар доранд. рақамошон дар рӯи экран занг занен харидори аниқ. дӯстони гиромӣ, бардорое ки хундаи старекс нависта буден на баҳри шумо пешниҳод мекунем. хоб хундаи старекс ки соли барориши старекс соли 2000 бардорое азиз объёма турш д сушвориш дизел. коробка передачаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошина 22000 сомон гуфтеса 149000 рубли русиям мешавад. сои мошин қайд карда ки мошин на ходваи срочно фурӯхтан мешавад. мошин савдо дора дар назди мошин, лекин ба телефон не. ҳолати мошинам ҳолати хубай қайд кардан. рақамошонро мондагием. касе харидорен метавонед занг занен пурсон шавен. бародарое ки мошинои мехусактона намебинен ҳаррӯза, комментария барои шумо 5 бор зиёдтар хиди ҳозир шербача навис мошин мехусакта. хоб дӯстони гиромӣ, навора идома метем. бартон пешниҳод мекунем хундаи санатара. соли барориши соли 2011 ба чӣ сабаб хундаи санатара мондем? ба сабабе ки бародаро мошиное ки дар такси фаъолият мекунанд ҳамиёро хостагӣ буданд. объём моторш дай санатара, коробкаш автомат, сборкаш Америка, бензин, газа, коробкаш автомат бо такрор мекунем. ҳолати мошин ҳолати хуб беҳтарин. қарор дорад шаҳри душанбеда 85000 сомон шуктесай 575000 рубли русӣ мешавад. айни ҳол дар ширкати хобардурои азиз 4 кору фаъолият кардесанд. мошин дар ҳолати беҳтарине қайд кардагиан. ҳолати техникашан беҳтарин. расход мошина бисёр расход кардагиан. ягон проблема надорад мошин. ай сабаби фурӯхта чӣ сабаб мошина мефурӯшад бардурои азиз? ай сабаби ки пул лозим да бародарда қайд кардагаам хел танҳо харидори конкретни занг занан савдо карда мешавад. рақамошон дар рӯи экрана маълумоти бисёрро метавонед бо занг занен ҳамсӯҳбат чанд қати соҳиби мошин маълумотро дастрас кунед. аксаран бародар аванте хундаи аванте яъне ки дар назар доштем хундаи аванте бисёртар мепурсен. айна баҳртон пешниҳод мекунем бародарои гиромиқадр вагони состоянишам. хоб соли 2010 бародарои азиз объём мотори 6 беҳад мошинчои нағзан маҳз махдумдан ҳамин мошини маҳқулай ба хотири чи мотори беҳад звер доранд ва беҳад камрасходанд. бензини холияи мошин, коробкаш автомат, ҳолати беҳтарин. қарор дорад шаҳри душанбеда 84000 сомон мегашт. хоб 569000 рубли русӣ мешавад. мошини бекорай, вагони тоза, чорбалони нав дора, обогрев сидени, полни фули ами авантеой, мультирул, кожни салон, электропакет, 4 дараш. харидори аниқ занг занан ҳамаи навортош кор мекунад, ҳамаи комплектатсияро дорой. хоб бо савдоам карда мешавад. рақамошон мондагӣ метавонед занг занен. инсоное ки лайк намонден шероинар як масъалаи лайка бинен лайкҳоро монед, фикротон дар зери комментария нависонед. пага соати 10 навор дорем бо мошинои мехусактона пешниҳодтон кунем. ба қисмати мошинои боркашан мегзарем. якчанд та мошинои боркашан гирифтагем. хундаи портер бардурои азиз бо дархости шумо. хоб соли портер соли 2008 бардурои азиз дар шаҳри ваҳдат кору фаъолият мекунад. якчанд моҳ шуда кор кардеса ҳолаташ ҳолати беҳтарине қайд карда 84000 сомонш мегӯяд бардурои азиз. нархшан танҳо гуфтагия ки зури бада ягон проблема надорад. то ҳозира проблемам кардаги нест. мошин салончашам тоза. рақамошона мондагием соҳиби мошина занг занен бо пурсен маълумотои бисёртара хидашон баҳртон пешниҳод мекунад. хоб дӯстони гиромӣ, навора идома метем. баҳри шумо пешниҳод мекунем грузовик шакман яъне ки самосвала бардурои азиз. самосвали шакмана ҳолаташ ҳолати беҳтарин 2018 сол бо дархости шумо. солиш соли 2018 сол бернаш ягон кор надорад. нашоти мотор, нашоти кузов ягон проблемаш нестай. хоб 430000 сомонш гуфтесай 2018 бояд бор дига такрор мекунам. рақамошро дар рӯи экран мондагием. метавонед бо занг занен пурсон шавен нашоти мошин бо худтон маълумотои бисёртара аз худашон гирем бардурои азиз.
обязательно фикротон шербачо нависонед таи комментарияда пага соати 10 рӯзи соатида бартон мошина воситона пеш. хуб шероинар навора идома метем бартон пешниҳод мекунем дайво лабораки соли бароришиш соли 2004 май бардура 10000 май бахши бардура азиз қарор дорад дар шаҳри хуҷанд мошин бекор 2000 тонара 2000 тонара ба 1002 тонара яъне ки бардура аз бахшиш ба 1000 мебардура мошина ҳолати беҳтарини ҳай ҳолати беҳад тоза самосвал ягон проблема надорад. бо такрор мекунам шаҳри хуҷанда 45000 сомон нарх шафтесай савдо карда мешавад. рақамошон омодагием ва занг занен касе ки лаб охар буден ки ҳам мошино ки гурзавое ки буден маълумотои бисёр дагина буданд бисёр гав загинисем рақамошон омодагием занг бизанен харидоро метавонен пурсон шавен суратошон маҳқултон шидан ба инсоне ки мемонен шерои нар бизанен ҳамун кнопкаи сар подписат сара як дона лайк беплай занен пага навор дорем нависонен лучи комментарияда ки фалон мошина пешниҳод кун мо дар хизмат шумаем пага соатои 10 Москва бартон пешниҳод мекунем. خب دوستانی عزیز نوارا ادامه میتیم بهرتون پیشنهاد میکنیم مرسدس بنز اسپرینتر با درخواست شما شد باردور عزیز سال 2007 مای ماشین در حالت اولی جنوب قرار داره. خب نگاه کنید باردور عزیز ماشین نو آلمان آوردگیان ماشین موتور коробка ходовой кузов همه جوش دارم با تمام صنعتش جوابگوی پرابلم نداره حالتش بهت سویجه کسی که خریداره رقمش در روی اکران 113000 میگه شرطش هم بده تکرار میکنم میتونین زنگ بزنین به یگون کمبوده ماشین به کورا یعنی که رقمشون هسته میگیرین کور داریم بروین رقمشون هسته میتونین زنگ زنین با پرسون شوین معلوماتی بیشتر دریافت کنین. دوستان گرامی تکرار هم شوه نوارا تا تماشا کنین زیرا که ماشین بهترین در آخر موندگیم ماشین بزرگ یک چند ماشین یک 7-8 ماشین قریب های ماشین بزرگ با بنوار گرفتگیم. نوار ادامه میتیم انسانایی که زیل درخواست کرده نبرد شما پیشنهاد میکنیم گروزاوای زیل که سالش گود ویپوسکش 1986 مای حالتش حالتی خوبه باردور عزیز کار کرده سه یگام رسخود نداره فقط پریبل آورده سه گفت دیگه پا مینوس نآورده سه در حالتی خوب قرار داره رسخود نداره یگام گرم قید که کار میکنی پل کار میکنی اکومولاتوری نو بالوناش نو یگام پرابلم نداره. خب رقمشون آمادگیم صورتاشون هسته خریدارو باشین شهری حصار ده جای انیقش زنگ زنین با معلومات بیشتر در خچون میفهمونتون. دوستان عزیز شخصانی که مهمون بودین حتما подписаться کنین 1000 آمد برای دستتون لایک تون نمونین در چی ماشین بزرگ تماشا کنین به حد ماشینای خوب و پیشنهادتون کردیم التماس وقت تماشا کنین. خب دوستان عزیز خچیبه گفتم سالش 98 بنزین گازای سالش 98 گفتم بنزین گازای باردور عزیز دیسکا балоной рамашка балоной пачка. خب دوستان عزیز بنزین گازای краска талаб нест мошин ягон деталш мега кор надора хайнами бампери пешиш камтара краска мега. хоб бо диққат тамошо мекунем мошинчаро дӯстои азиз хечибек мақсад састаяни дай хоб бародари азиз дар ақиб ручной салон лата чихолои нав задагия бародари азиз. хоб мошинча тоза бародаро дарои пеш ручной кондиционер кор мекунад не. хоб передача коробкаш механикаи бародари азиз пешавой кура خب حالت موتورش هم میبینیم برادر زدگی پوسیدگی خیلی چشکا همه تازه. خب دوستان عزیز چشکاش هم برو میبینیم
фартук мордаш бародаро. Акклиматориш пачка будай. Хоб, нархша чанд гуфти ака? 45000 мега ки муомила дора. номро ака зери навордам мемонам. Каси харидори аниқай бародаро занг бизанен. номро ака 30 09 26 09. номри дига 901 11 27 29. хоб дӯстои азиз, хечбек гуфтем соли 94, мотор 1.6 простой. бародари азиз, мошинчара гирдаш чарх мезанам, бо диққат тамошо кунед. ами 4 диска балони плистиш, балонои 80%. хоб салон шабро мебинем. дар ақиб ручной салон лата. дарои пеш ручной. хоб передача коробкаш автоматай бародаро. кондиционериш кор намекунад. лук дорад дӯстои азиз, кондиционериш кор намекунад. ҳолати мотор шабро мебинем. кузуфиш камтар кор дорад. хай крили дисти чап, ҳайси дистем рост. ҳолати мотор шабро мебинем бародаро. чашкиёш ҳолатиш 100%. кусидагӣ задагӣ меган надора бародари азиз. фартук мордашина. моториш коркеса, мошин заводида. нархша 28000 сум мега ки бо савдо мешавад. хоб, номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мемонем бародари азиз. каси харидори конкретна занг бизана. хоб, номрои соҳиби мошин 904 13 33 35. хоб дӯстои азиз, астраҷи ёфтем дар кузуфи седан. солиш 2000 май, моториш 1.6 мошин ягон деталиш кор надора бародари азиз. дискои плистиш, балонои 80%. хоб, гирди мошина чарх мезанем бародаро, тамошо кунед. балоно 100% бидаина. фақат ки камтараишка чиркай тамом агане. нав 100% бидай. хоб, бензини холия дӯстои азиз. ҳуҷҷати чӣ хел бидака? 1 сола ҳуҷҷат дора бародари азиз. задни камера доштай. ҳолати салонро мебинем. дар рӯи ақиб ручной салон лата, чихолои нав, мошинча химчистка кардаги тоза бародаро, тайёр кардагиай. хоб, кондиционер дора ка? кондиционер дора. хоб, дар рӯи пеш электропакет. хоб, регулировка боковой. хоб, кондиционер доштай. передача коробкаш механика бародаро. нархша чанд гуфти ака? 62000 мега бо муомила дора. номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мемонам. каси харидори аниқай занг бизанад дӯстои азиз. фақат беҳуда занг назанед. номро чанд ака? 100 70 31 31. хоб, дӯстои азиз, вектора ёфтем. вектора б, соли барошиш 2000 май, мотор 1.6. хоб, дӯстои азиз, диской простой, балонои 50%. хоб, бародари азиз, мошин краскаталаб нестай. газ, бензин, гази евро 4. хоб, гирдаш чарх мезанем, бо диққат тамошо кунед дӯстои азиз.
ҳолати салонша мебинем дӯстои азиз. хоб дар рӯи ақиб ручной салон лата. хоб дар рӯи пеш электропакет, передача коробкаш механик. кондитсионерш кор мекунад боша? кондитсионер дора ака? кондитсионерш кор мекунад. ҳуҷҷати солона дошта бародаро. нақша чанд гуфти ака? 38000 мега. мақсад муомила дора бо ака? вариантҳои алиш, варианти алиш ҳам ҳаст. мақсад вариантҳоро мебинам. хоб номеро ака зери навордам мемонам. каси харидори аниқай, фақат харидаро аниқ занг бизанам. бачаҳо ради интерес занг назананд мега. номеро чанд ака? 908 83 86 21. хоб дӯстои азиз, Astra Caravan ёфтем солаш 2000. мотор 1.6 простой. хоб дискои плистиш балонои 50%. хоб краска талаб нест дӯстои азиз. гирдиш чарх мезанем, бо диққат тамошо кунен. мошинчаи хубай. хоб салон шо ҳолати салонро мебинем. дар рӯи ақиб ручной салон лата. хоб бародаро тамошо кунен. дар рӯи пеш электропакет, регулировка боковой. хоб передача коробкаш механик. кондитсионер дора акай? кондитсионер доштай бародаро. ҳолати мотора мебинем бародарои азиз. ина ҳолати мотор чашкиё. хоб фартук морда бародаро. пломбош аҳамият битен дӯстои азиз. заводской айхичайна. хоб тамошо кунед. нархша чанд гуфти ака? нархша 56000 мега ки муомила дора ака? муомила дора. номеро ака зери навордам мемонам. каси харидори конкретнай занг бизана. фақат хоҳиш мекунам беҳуда занг назанем бародаро. ами харидаро занг бизана. хоб номеро чанд ака? 409 99 99 31. хоб дӯстои азиз, Astra Caravan ёфтем солаш 2004. мотор 1.6 инжектораи бародарои азиз. хоб ҳуҷҷат танировка дамоа, ҳуҷҷат 1 сола дӯстои азиз. дискои плистиш балонои 80%. хоб гирдиш як бор чарх мезанем, бо диққат тамошо кунем дӯстои азиз. бисёри дар комментария Astra Caravan мепурсен. ина Astra Caravan дӯстои азиз, бовар кунен беҳтарин шай. ҳолаташ ҳолати хубай. салон шо як бор мебинем дӯстои азиз. дар рӯи ақиб ручной салон лата. хоб ина бародаро ҳолатша бинен. сетка ақиб рӯйдавӣ. дар рӯи пеш электропакет, регулировка боковой. хоб кондитсионер кор мекунад ка? кондитсионерш кор мекунад. передача коробкаш механик. хоб ина дӯстои азиз капот ча бора ка бардор. ҳолати моторш бародаро. ина чашкиёша бинен. рӯйдавӣ фартук морда. аҳамият битен бародарои азиз, ҳар як детала ина пломбоз заводской худаш мошин задагӣ боша маълума. и пломбоз заводской шай пӯшидагӣ, задагӣ, рехтагӣ ҳамаш 100% ака надора. саволу ҷавобиш қатъи бародарои азиз. нархша чанд мега ака? 76000 мега нархша. бо муомила дора ака? бо муомила дора дӯстои азиз. номеро ака зери навордам мемонам. касе ки ами конкретна харидорай
ҳамин харидорҳои аниқ занг бизанан, райд интерес занг назананд ака. хуб, номро чанд ака? 550 05 23 05. каси харидорай маромад асраҷ кардан занг бизанед. хуб, бародари азиз, Nexi ёфтем. Nexi соли 1994, мотор 1.6 простой. хуб, дӯстои азиз, газ, бензин бадай, баллоно 80%, дискои шапалоқ. хуб, гирдаш чарх мезанем, бо диққат тамошо кунед дӯстои азиз. краска талаб нестай мошин, мошинча тоза. салонш як бор мебинем бародаро. хуб, дарои ақиб электропакет. хуб, салон лата. хуб, даро 4 дар электропакет. хуб, кондиционер надошта, передача коробкаш механика дӯстои азиз. тамошо кунед. мотор шавар мебинем. Пуш кадом доша. хуб, ҳолати мотор шама мебинем бародаро. бо диққат тамошо кунед. чашкиё задагӣ надора. хуб, задагӣ пӯшидагӣ надора охиё. хуб, фартук мордаш бародаро азиз. бо диққат тамошо кунед. нархша чанд ҳазор мегӯяд ка? 26000 мегӯяд ки муомила дора бо? муомила дора. камтар муомила дора. хуб, алиш нест. алиш намешава, фақат фурӯхта мешава. хуб, номро якара зери наворда мемонам. касе харидори конкретне занг бизана бародаро. фақат беҳуда занг назананд. чандай номро ака? 909 939 24 47 82. номро якара зери наворда мемонам. касе харидора занг бизана. дӯстои азиз, хечибек ёфтем. соли 96, мотор 1.6 простой. хуб, дискабалонои рамашка, балонои нав, ягон деталаш кор надорад. дӯстои азиз, мошинчара як бор гирдаш чарх мезанем, бо диққат тамошо кунед. хуб, салон шавар мебинем. хуб, даро ақиб ручной, салон лата, салафанпеч. хуб, мошин бӯи навӣ мекунад бародаро. хуб, дарои пеш ручной. хуб, тамошо кунем бародари азиз. кондиционер кор мекунад? кондиционер дора? кондиционерш кор намекунад. лук дора бародаро. хуб, ҳолати мотор шама бинем дӯстои азиз. на чашкош. хуб, фартук морда. ва камтар задагӣ худаш маълум ай. дӯстои азиз, нархша чанд гуфти ака? нархаш 45000 ай, бо муомила дора. хуб, алиши намешава. хуб, номро якара зери наворда мемонам. касе харидори конкретнай занг бизана. 938 77 77 47.